ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Корвонем 12 дарвоза дим Рияд меояем. Платиҳои шерст. ин шерст аз шумо хай хитон медонем ки чӣ хел материали зурай. барои ҳама мо шумо дар навор мегирем то размери 48 то 58 ҳаст барои апои бузбаланд. ана ин моделиш то поёнша санг дора. санги Сваровски дизайгиай я маълумот кубик. Пешта ба англиси навиштагиай. чизе ки ҳаста ина шумо хитон дидестен шерстои фасон. ина нав омадагиам. то размери 58 пуша метонем ки дар WhatsApp занг бизанем. мо ҳама ҷо дастафка дорем. инаи расветкош чандта расветка дорем намиё? 4-5 та расветка ҳастай. 4-5 расветка шози пака ҳастай. нақшон 170 сомонӣ. 170 сомонӣ да метонем биямҷа харидорӣ кунем. бо касе ки айноми канали Либос ТВ гап мезана бо арзонтар мешаванд. ана як чиз дидестем болонда и дубойкаи шерстам ё 200 сомон. 200 сомон. бо арзон мешаванд. ина марҳамат иҷа ҳастай. кастумчошам дидестем ки хай фарқият доранд. расветка чандта дорен аё ака? 3 расветкаи дубойку. 3 расветкаи дубойку. ина марҳамат бинед. як гудак ма ғам додестай хай рафта ча гудак. Аҷада бо ҳастай кирто ҳаста. Кирто чандан ака? Ҳастай 190 сум ҳастай 300 сум ака. ҳастай бо 250 сум ҳастай. яй фарош бо шерстай бош ламиража. Бологё нами чизе ки боло да дидесем ҳама ё намиража нархш 220 сомон. ин хела? О бале. нархш 220 сомон. я чихеле ки шумо дидесем ба дараҷаи улузур. ана поёнишда ина поёнишда шерсон. шерсонро бинем ки 250 сум 180 сум. шерсон. О. ҳастай ина клетка шерсиш тунукай. ҳар хелая нархш вобаста ай чи шая? О бале. марҳамат бибинед касе ки дар кадомаш маъқул мешава мо дастафка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. метавонем ки ҳам дохили Тоҷикистон ҳам Россия занг бизанед. мо шуморо иншоалло дастафка мекунем. баъд инаи киртои ки дидесем ё санг доранд ба дараҷаи олизур. ё нархошон чанда ака? 180 ака. 180 сомон. ина чизе ки шумо экран дидесем 180 сомон. аз макрам та пештар биёрам. бале ака ҷон. сангошон Сваровски будай. ина марҳамат бинед. то размер чанда дорад наи кирто? 48 то 58. 48 то 58. пуша метавонем ки занг бизанем. мо шумода қоидаи дастафкатон мекунем. ина ёш ламираж ана? О бале ака. ёш ламираж дастан. 220 сомон. анаи боло будагиё ина ёз қатори ки шумо мебинед ё ҳамаш бамбукан. размери чанд то чанда? 50 то 60. ай 50 то 60 нархш чанда? 120 сум. 120 сомон. ин нархи оптима ё ки дона? нархи донаш. нархи дона 120 сомон. материал чӣ буд? бамбук. распродажа кардагиам вайора? О арзон кардагиам. вайора арзон кардагиам. на тикток. ина марҳамат бибинед касе ки дар корай метавонед ки ба ҳамон рақамҳое ки дар WhatsApp ай занг бизанед. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худоҳофиз. хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. кор дар ширкати Фибрилит. кор хеле осон ва қулай аст. обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба WhatsApp-ашон муроҷиат намоед. ба шумо барор муваффақият ва баракатро таманно мекунам. ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фибрилик.